Салом алейкум дӯстони азиз. Инак барои шумо 23 сар такои фурӯшӣ пешкаш мекунем. Ҳамаш такои калонанд. Дар байнашон майда надоранд. Қариб ки як дона камтарак майдатара ин ҳамияй. Ина камтар майдатара ин ҳамияй. Дига ҳамаш калонанд. Буд дар байнашон майдаош ҳамаша ҷудо карда фурӯхтагиай уже. Мақсад фақат калоношон мондагиай. Ина нигоҳ кунед. Ҳамаш калонанд. Такои калонанд. ҳамашон яксоларо мегзаранд то иди қурбонаро. То иди қурбона ҳамаш яксоларо мегзара. Байнагия? Уна руфтиса, уна ва. Ва яксоларо мегзара то иди қурбона. Мумкин ки нагзара. Дута майдатара инҷа я тайни сафедаю. Вай бузбалай. И просто қадиш паса неки ясоло мегзара. Ай мегзара. Мана дӯстони азиз, наинҷа 26 сара хайсията модай, модаш мақсад дар савдо мондагӣ нестай. 23 сар такои калон хайна яташ то иди қурбона яксоларо мега намегзара. Мумкин ки нагзара. Дига давшиш ҳамаш кадоме ки мисол барои иди қурбон мақсад нигоҳубин мекардагӣ боша. Инаи иншоалло созай. Якта яктан савдо меша. Дар якҷоягӣ ҳам савдо мешаванд. Моло дар хӯрданшон саломатишонда кафолат ҳаст. Ман нигоҳ кунед, аҷриқа хӯрдасидан. Замини аҷриқа задасидан. Мана дӯстони азиз, кадоме мисол мол бизнес кардани боша, мегири як ду моҳ, 2.5 моҳ нигоҳ мекунад. Пеши иди қурбон мебурора, мефурӯшашон иншоалло. Ҷои пулиш мебуроя. Ин молоро дар якҷоягӣ савдо мекунад. Мақсад бо нархи 1700 сомонӣ мега. Ягонта харидори хуб боша, мақсад ай таҳи дил ягон сумак мақсад чӣ кунад, арзон мекунад. Ай таҳи дил савдо кунад, ягон сумак арзон мешавад. Уқа бисёр немегӯ, мақсад камтарак арзон мекунем. Ин мол қарор дора дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Ҳалқаҷар. Номерошона мемонам. Номерошта занг бизанен, суҳбат кунен, биёен, ай пеш бубинен, маъқул шаватона, баъд гирен барен иншоалло. боқӣ дар амони худо бошен. Канали моро дастгир карданатон фаромӯш накунед. То видеоҳои оянда.